Асалому алейкум дустон, шумо дед ба шабакаи мо дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне, ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад, ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба граница Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародару мошинҳои замонавӣ буда, ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳами худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда, ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангори вазни ним вазни UFC Магомед Анкалаев муҳорибаи навбатии худро барои камарбанд зидди ғолиби муҳорибаи Алекс Перейра ва Ҷамал Хил гузаронида метавонад. Оиди чиз мураббии Магомед хабар дод. Рости ман ҳайрон намешам, агар ки онҳо ба мо гӯянд, ки пеш аз муҳорибаи унвонӣ боз як муҳорибаи дигар гузаронед. Чанд маротиба онҳо ба мо муҳорибаи унвонӣ ваъда доданд. Кадом рақиберо ки ба Магомед доданд, ӯ ҳамаашро шикаст дод. Ба мо гуфтанд, ки агар Джонни Уокерро шикаст диҳед, пас онҳо ба мо муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. Дар натиҷа Магомед ғалабаи ба боварӣ ба даст овард. Ӯ Джонни Уокерро дар дуюм раунд ба нокаут равон кард. Баъди муҳориба Дана Вайт гуфт, ки ташкилот тайёр аст, ки ба Анкалаев муҳорибаи унвонӣ диҳад. Акнун мебинем, ки баъди муҳорибаи Ҷамал Хил ва Алекс Перейра онҳо чӣ мегӯянд. Анкалаев ҳар дуи онҳоро ба нокаут равон карда метавонад, гуфтааст Али Батиров. Дӯстон, бояд гуфт, ки Магомед Анкалаев аз ҳама зиёд сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. Ӯ дар ҳақиқат бо ҳамаи ҷанговароне, ки UFC ба ӯ доданд, ҷангида пирӯз шудааст. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский дар визови Шон Омели ба Илия Топурия ҷавоб дод. Шон Омели ба Илия Топурия визов дод. Агар ки ту дар наздиктарин муддат бо ӯ муҳориба нагузаронӣ, пас то он вақт ма ба муҳорибаҳо бармегардум. Ту метавонӣ, ки бо ӯ муҳориба гузаронӣ, агар ки ин корро чӣ қадар зудтар кунӣ. Ман ният дорам, ки то охири сол бо ӯ реванш гузаронам. Шон, ту ҷангвари хуби, аммо барои соҳиби ду камарбанд шудан, ту вақти кам дорӣ, гуфтааст Волкановский. Ҳамчунин худи Топурия низ дар ин визови Омели ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. Шон, табрик, баромади беҳтарин буд, лекин туро муҳориба бо мераб интизор аст. Аввал ин корро ҳал кун, навиштааст Топурия. Ва дӯстон, фикр мекунем, ки ташкилот бояд, ки ба Волкановский реванш диҳанд, чунки ӯ тӯли чандин сол чемпион буд ва ӯ дар вазни ним сабуки UFC боре ҳам шикаст хӯрдагӣ набуд. Аз ҳамин сабаб ӯ арзандаи реванш аст. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дастин Порие гуфт, ки бо тариқи ана ҳамон усули алакай машҳури худ Ислам Махачевро шикаст додан мехоҳад. Ма чемпион шудан мехоҳам. Ин ягона сабабе ҳаст, ки ма ба муҳорибаҳо мебарам. Ма ҷангиданро барои чемпион шудан ва беҳтарин дар ҷаҳон шудан оғоз кардам. Ма худро таъриф кардан намехоҳам, аммо ма дар ин варзиш бисёр корҳо кардагиам. Алакай чандин сол аст, ки ма баромад мекунам. Ба назарам ин 39 ё ин ки 40 муҳорибаи ман дар ММА буд ва ма бисёр чизҳоро ба даст овардагиам. Аммо ҳоло ҳам як ҳадафе ҳаст, ки ма расидагӣ нестам – чемпиони ҷаҳон шудан. Оиди гилиатина бошад, пас ма ӯро дар тамринҳо бисёр истифода мебарам ва бисёриҳоро беҳуш мекунам. Аммо дар муҳорибаҳо ягон маротиба ин корро кардагӣ нестам. Шояд ки ман ин корро дар муҳориба зидди Ислам Махачев мекунам, гуфтааст Порие. Хотиррасон мекунам, ки Дастин дар муҳориба зидди Ҳабиб ҳамон усули худро истифода бурда буд ва ин чиз якчанд сония хатарнок буд, аммо баъд Ҳабиб аз ин усул баромада тавонист. Ҳамчунин Дастин ин корро 5 маротиба зидди Бенуа Сендени кард, ки ҳатто мураббиҳои ӯ дод зада гуфтанд, ки бас аз гилиатина. Аммо Порие ин корро идома додан гирифт, лекин дар натиҷа бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард. То ҳол Дастин боре ҳам бо тариқи гилиатина ғолиб шудагӣ нест ва чӣ гуна, ки мебинем, ӯ ин корро дар муҳориба зидди Махачев кардан мехоҳад. Дар ҳамин ҷо, дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед, то боздид хонобуду сарбаланд бошед.